ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ, мардуми хонахар, мардуми дураи ватан. Ирӯз 27 январи соли 2025 моҳи январам тамом шид. навора тамошо кунен. Барои реклама муроҷиат бикунен. шумо дорои заминен, хонаен, мошинен, квартираен, ягон техника аппаратен, дар WhatsApp сурат видео шароӣ кунен ҳамроҳи маълумотош. навори баъдина реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза маварда ҳастай буди хат тамошо кунен. аз Варзоб 2 хона роӣ кардан, аз Душанбе квартира роӣ кардан, аз Ваҳдат хона роӣ кардан, аз ноҳияи Ғарм хона ҳастай. хоб Toyota Camry роӣ кардан, Мерседеси арзонак роӣ кардан, як када замин дар кораи, хона дар кораи. хулас боз 1-2 рекламаи дигаи то охир тамошо кунен. мо ҳамин як навора дӯстон 2 соат 3 соат вақт дар мақсад тайёр мекунем. шумо агар бутунем як лайки бепла бизанен, дар 1 секунд вақт мегира. дастгирӣ кунен, подписатсия кунен, огоҳира бихонем бачаҳои азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хоб эълона гӯш кунем бачаҳо. И яка мега ассалому алайкум, хона дар кораи, шароитом қиинтаракай, камтарак мақсад шароитум систаракай, аз 90 000 то 160 000 метавонам гирифта. ай тарафи Ленский район, ҳамин тарафҳо қарибтар боша мешавад. замин ё хона боша аз 90 000 сомон то 160 000 сомон мегирам. мақсад дӯстон кадомитон ҳамин тарафҳои Ленский район, ҳамин тарафҳо наздико дорен. рақамҳои WhatsApp ахираш 8900 ёки дастӣ 2242 номерои телефон май мега. кадомитон дорем бетараф набошед, акара занг занед мегира бачаҳо. мегзарем ба аввалин эълони рӯзамон ака. устои травести меган, устои малярщик, шпаклёвчик, шкатурчик. устои мақсад ба таърифӣ бигирем, забардаст мегем, хато намекунем ки аз зуҳдаи ҳамаи коро мебурояд. мақсад коре ки шумо мефармоед аз уҳдаш мебурояд. профессионалный усто. хулас кадомитон эҳтиёҷ ба ҳамин устоҳо дорен, ина ҳамроҳи соҳиби ҳамин WhatsApp 7391 ёки 0203 WhatsApp ҳамин акаҳай занг бизанен, оиди нарх навош, хоб оиди кори худтон ҳамроҳи ҳамин ака чахчах кунен. хулас тункафонаи либои кора дӯстон ҳамин ака мекуна. эҳтиёҷ ба устод бошен, агар ина марамат занг бизанен акара. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Бакавул, 10 сотих замин, 6 хона, кухни, ҳаммом, баня дорад. нарх 500 000 сомонӣ ба ҳамин 10 сотих замина, 6 дар хона. мега ки дар дуи мошина, як зали 6x3, боз 2 хонаи 5x3. хоб 3 хонаи 4x4 мактаб. хоб ана як мошина боша, агар 2 хона дора, як хонаи печкагӣ, хона мақсад документ дора, мактаб ҳастай 100 метр дурай, беморхона, аптека, магазин ҳастай 2 километр мега, свет ҳастай, об ҳастай мақсад. хоб дорои боғам дора хона мега. агар ба ҳамаи заминош бигиранд 500 000 сомон мефурӯшем. ба ними замин агар бигиранд мега 400 000 сомон савдош мекунем. хулас дӯстони азиз, ҳамроҳи соҳибмулк занг занен. хулас ними замина мегирен, хонара пони мегирен, ёки ними замина бо нимаш мегирен. чӣ хеле маъқултонай ҳамроҳи соҳибхона занг бизанен, чахчах кунен. ноҳияи Варзоб, ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Бакавул, 10 сотих 6 хона. масиҳат кунед. рақамҳои WhatsApp
33 45 ахир шай аз уми канали Саудо ТВ занг занем бачо азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаҳотона видеонавор када роикен ёки хидм рафта видео кунам и хеле бо хубтаракай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор болои Иттифоқ, молбозори Уртабуз, ду хона ва калидор. нарх 130,000 сомон. рақамҳои 3161 WhatsApp. назди кирпичзавод мега, наздики якшанбе бозори молбозори Уртабуз. ду хона ва калидор ва як баня. хоб ва ду дар хонаи дигар фундаментош рехтагиай, забурош маҳкамай ва документам дура свет ҳастай да пеши хона ҳай. хоб маълумоти пра ҳамроҳи соҳибмулк 3161 WhatsApp шунай занг бизанен масъя кунен, не ки фақат лайкора биҷиқам бачо дастгирӣ кунен. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry American кароӣ карданд ки дар ноҳияи Данғара. соли баромад 2008. толка бензин. нарх 98,000 сомонӣ. объём 3.5 коробка автомат ки боз муомила ҳам карда мешавад. WhatsApp ёки дастӣ номерош мондагиай. мошин мега ҳолати хуби техникида қарор дорад. салон кожа. беҳтарин ҳолат 98,000 мақсад суми камам нестай, не ки мошинам мошини оддӣ нестай дӯстон. занг мезанем, маслиҳат мегирем. Американка Toyota Camry. 8 моҳа ҳуҷҷат плюс утилизатсия дора. системаи музика зур, мотор, коробка, ходовой. хулас беҳтарин мошинай кадомитон харидорен ина марамат занг занед аз уми канали Саудо ТВ дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯше ки дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. ана боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб деҳаи Шафтимичин да будааст. 9 дар хона 4 сотиқ замин масоҳат дорад. 950,000 сомон нарх. рақамҳои дастӣ WhatsApp-шон мондагиай. адресора гӯш кунен. хона дорои 4 сотиқ замин, дорои 9 дар хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ дар дарунашай мега. ремонтшам чӣ хел мебинен? мақсад миёна. чойлоби ангур и ҳавлӣ барои мошин гараж дорад. ҷои номпазӣ отделния мега. мактаб, масҷид наздикай. хоб духтурхона 4 километр роҳай. ҳуҷҷатҳо 100% ҳай. фақат нафарое ки серьёзни харидорен ина занг бизанен бигирен ша. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ана квартира ака тамошо кунен. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе, дар Гипрозем. ду хонага 52 метри квадратӣ. мега дар 9 этаж қарор дорад. нарх ба доллар 52,000 доллар, ба суми тоҷикӣ 568,360 сомонӣ. занг занен. WhatsApp-шон 95 37 ҳозир занг бизанен. рӯбарӯи Мойка мега. Мойкаи 3. хоб дуҳуҷрага, як зал, як спални, 52 квадрат метр, 9 этаж, доми Оишаҳай мега. дар пушуш магазину, мактаб, боғча, балниса, аптека ҳамаш ҳастай. як зал, як спални. хулас кухни берунба, ҳоҷатхона, вана якҷояҳай. маълумоти праша ҳамроҳи соҳибмулк ки рақамҳои 95 37 ҳозир занг бизанен бигиренша. хоб баъдан дӯстон азиз, қисмати аслии кори ҷа медонед чи? фақат ҳаминҷа лайкотон разница мекуна. мақсад лайк чӣ қадар зиёд боша, ҳамин наворо иншоаллоҳ ки паҳн мешава. вақте ки навор паҳн шид, аллакай соҳиби худша меёвад дӯстон. мақсади гап чия дӯстон? чӣ қадаре метонен дар рафти тамошои навор ҳатман фикротонро нависонен ёки лайкора бимонен. агар подписатсия кунен барои худтона фоида ҳай дӯстон. подписатсияра мо зангулаша дар вусемонен. вақте ки Саудо ТВ навор мекуна шумода SMS меравад дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 этажка, 4 ҳуҷрага, 3 сотиқ замин, ғарм да қарор дорад. ноҳияи ғармай Раштаи хулас амуҷа 287,300 сомон нарх.
ватсапшон 0190. хона дар ноҳияи Рашт будааст. ба ҳамаи чизу чорааш савдо карда мешида будааст. мақсад занг бизанен. хоб як габа гуфтаниям, ҳами канали Сауду ТВ дӯстон, мақсади канали пешай зиёда аз 1.5 сола ки кор кесаи оиди ҳами система. мақсад просмотрошон баландай, шумораи тамошобино ҳама хонахароҳанд. агар ки хонатона ба зудӣ фурӯхтан хоҳен, дар ватсап роӣ кинен, рекламагари нишкада фурӯшта мегзорем. Сауду ТВ дар як ютуб канал реклама намекунам бачаҳо. дар ютуб, тиктоки, инстаграм, ду-се ютуб канал, тиктоки, инстаграм, телеграм группо хулас ҳаракат мекунад дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда бута. мегзарем ба 8-мин мерседеси фурӯшӣ. мерседес ҳам рӯй карданда. мерседеси фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе Гипроземда қарор дорад. соли баромад 94 сол, бензин плюс газ, объем 1.8 коробка автомат. 94 сол, 45000 сомонӣ нархаш. хадавои тӯбча алиш намешава, суми холӣ, мошинчаам мақсад тозаакай, краскашам ҳасонаки хушоакай. фақат серьёзни харидору занг бизанен ҳамроҳи соҳибмулк. рақамҳои 81 30 дастӣ 96 26 ватсапшонай ҳами ҳозир занг бизанен, бигӯен ки номерота аз канали Сауду ТВ гирифтам. ака худаш мефаҳма. 45 та мега автоматикаи 1.8 кашиши зур хати хулас. маравад далчи маълумотша аз соҳиби мошин рақамҳои дастӣ ватсап дастрас бикунен. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага масоҳати 5 сотиқ замин. посёлкаи Наврӯз мега, Наврӯз 2, шаҳри Ваҳдат. 260,000 сомонӣ, 4 сотиқ 5 сотиқ 4 ҳуҷра. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз 2, пулӯи мошинбозор, молбозорда қарор дорад. маълумоти пурра хоҳен агар рақамҳои 302 ватсапи соҳибмулкай аз уми канали Сауду ТВ занг бизанен. хоб лайкҳои чандума заден назаден ҳатман нависем. баъд нархи хонаҳо чӣ хеле арзонай, қиматай. хоб ягон хонаи арзон ёфтен наёфтен, ишам ҳатман нависен. оё ягон нафарро медонем ки аз канали мо хона харида боша, ё касе нафаре ки аз канали мо хонаша фурӯхта боша. ҳами хеле ҳолатҳо дучор шуда бошен, агар мақсад нависен дар комментария, мо хурсанд мешем бачаҳо. медонен фикротонро ҳатман нависонда монен. ҳами комментария барои шумо ҳай. чӣ қадаре метонен ҳизе метонен бинависен бачаҳо. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар Банд, Нуробод, 4 ҳуҷра 10 сотиқ замин. адресро гӯш мекунем. 220,000 сомон. рақамҳои 33 ва 33 ахираш ватсапи соҳибмулк. хона чӣ хел мебинем? ба семен блок 220. фикр мекунем нарх камтар қиматай. открити гапа мегем. нархҳоро айрӯи ҳаво намонен. як придумати соз кунен. исусра нигоҳ кунен ҳамин хонаҳо ба ҳамин нархҳо арзанда ҳаст ё ки нестай. аз мо дӯстон реклама кардан ай. мақсад мо чизе ҳаст мегем, сумтона мегирем, реклама мекунем. ба ҳамин хотир бачаҳои азиз, баъди реклама кардан нашава ки ака хонаи ма савдо нашид, нархҳоро мақсад қимат буд, арзон буд, чӣ хел буд. ба ҳамон хотир акои азиз, кадомитон чизи роӣ мекунен, ҳамон нархотона фикри соз карда баъд роӣ кунен ки мабодо савдо нашава, агар ай мо хафа нашен. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегзорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотоно аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кӯрай дар комментариё менависен. фақат дар ватсап нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.